салом алейкум ба мардуми тоҷик, ба ҳамаи бародаро, ба ҳама ёру дӯсто. мақсад ҳамин сиводкаи бардурӯғе дар хабарҳои иҷтимоӣ, иттилоотӣ, сиводкаи бардурӯғ даган нисбати ҳамин бачааке ки аз дасти падар кушта шудааст, ин сиводкаи бардурӯғай. ман як ҳамдеҳаш мешавам. ҳангоме фарзандро ба хонааш овард, модари фарзанда дид дар ин ҳолай, доду фиғона гирифт ки мақсад чаро интари оварди писарро. ман гуфта будам писари мара зинда биёр, мурда не. дар ҳамон ҳолат духтури ҳамсояро файруд карданд. духтури ҳамсоя омада дид, вазъияти ҳамсоя омада диданд. гулака баъзе хабарҳо шудагӣ аст ки мақсад гулака дар анҷомхона бурда маҳкам карданд, зану фарзанда намонда пеш бирава. Не, ин хабари бардурӯғ аст. фақат ҳаминаш рост аст ки модар ин фарзандро дидагиай, гуфтагиан дар хона дровардагӣ мондагиан. дар як хабарҳои бардурӯғе ки модару падар бо якҷоя гирифта гулакро шушта, баъд аз он мондаан дар хона гирифта ба ноҳияи Балҷувон буда дафн карданӣ будан гулакро. ин ноҳияи Балҷувоншам дурӯғ аст, аз ноҳияи Тимурмалик аст. ин зану мард аз ноҳияи Тимурмалик ҳастанд. писарбача дар хона, ҳангоме ки писарбачаро мебинанд мурдааст, духтури ҳамсоя дар болои сараш милисаҳо омада падари фарзандро қабида мебарад. хулоси гап, асоси гап ин аст бародаро. номи кӯдак чӣ буд? кӯдак дар ҳақиқат 15 сола буд? номи кӯдак Хисравҷон аст. баъд мегӯянд ки ҳодиса барои 600 сомонӣ не, инҷа дигар проблема. шумо гуфта метавонед ки барои чӣ падараш ин коро кард? асос барои чӣ кор карданаш нестай, намедонам. асоси ишам намедонам, бародари аҳли ислом. асос ҳамин аст ки барои нозкашӣ ин 600 сомашам мумкин аст ки мо ҳамдиҳагон нашнавида бошем асоси кора. кӯдак хонаи холааш меравад, холааш ба модараш занг мезанад, мегӯяд ки мақсад накувен фарзандтона, фарзандтон дар хонаи ман. падар ба қаҳр омада аз хонаи холааш мегирад, кӯдакро мебарад. хулас ин коро дар оқибат мекунанд. шумо ҳамчун ҳамдеҳа ягон бор шоҳид будед ки ҳамин падар фарзандашро бисёр ноҳурматӣ мекарду, мезаду азоб медод? не бародар, итари короша надида будем. мо ҳам якум бор ҳамин ҳодисаи кора дидем. мегӯянд ки 2 солаҳои охирам ҳамин хел мезад, ҳамин хел азоб медод. ин асос дорад? асос надорад бародар. шумо ҳамин марде ки писарашро куштааст, чӣ гуна хислати ҳамон одама баҳо метиҳед? чӣ гуна буд? бо ҳамдиҳагон салом алейкаш чӣ хеле буд? асабӣ буд, ғазабӣ буд? марди хоксор, марди оқил, коргар, кори давлат мекард. чӣ кора буданд? раиси маҳалла буд. раиси маҳаллаи Навобод? раиси маҳаллаи ҳамон минтақаи худашон зиндагӣ мекарданд. худамон дар айни замон зиндагӣ мекардем. раиси маҳалла ҳамон буд. мақсад марди соз буд, на арақ менӯшид, на дигар барои фасодӣ чизи намерафт, ин корора намекард. мард худа медонад дар ин сари қаҳр ғазаб кардааст, не ки пушаймон аст. дигар пушаймонӣ оқибат надорад. тарсондан мехост? мумкин тарсонданӣ буд. хай ҳодисаи кор ҳамин шуд бародар. ба ҳамон овозаҳое ки паҳн гардиданд шумо чӣ гуфтанед? мардум бовар кунанд накунанд ки гӯё модараш ҳам дар ин кор даст дорад? гӯё модараш ҳам даст дошта бошад? мардум бояд ин корро бовар накунад. кадом модар мехоҳад ки фарзанди худша дар ҳамин ҳол бубинаду хаб кунад, биистад? модар вақте дар пош хор мезанад фарзанда,
داد و فریاد میکنه که فرزند ما ایچاری شده. در این حالت مادر فرزند خود رو ببیند خب میکند، با فکری شما خب میکند مادر؟ نه نمیکند. مادر نمیخواهد. وقتی این حال را دید مادر خب کردن نمیتوند. کودک در بیرون یک جورش میزنه، مادر ای پشت یک جنگ جورگی میبروید دو فریاد میکنه. در این حالت فرزند دیدن طاقت میکنه خب کنه؟ نه، البته نه. مقصد همون آدم گلوس رای که اگه در شبکه اینترنتی پنج دگه نمیدوند نتایی سیوتکه بردروغ داگه. سیوتکه اساسیش اینه، همین است. من همدیهای شما است. شاید شما شنوسید از صدایش. نه، من بارها تماشا کردم نشناختم این شخص رو. یعنی که بسیاری حرفایش دروغ بود. مادرش در این کار دست ندارد، مادرش بیگناه بود. مادرش وقتی میبیند همه مردم رو با یاری کمک کردن فریاد میکند. بله برادر. همین گونه خبر نو در رادیو آزادی هم پخش شد که همسایه ها تصدیق کردند که گویا برابر دیدن کودک مادرش داد و فریاد میبردارد. بله رادیو آزادی راستش را گفت. آن معلمه که میبینید آن معلمه این کودک را از صنف 1 تا 4 درس داده است. ما هم برابر همدیه های شما غمگین شدیم. عموما یک مونه تاجیکستان غمگین شد. ما همدردیمون رو بیان میکنیم. برادر عزیز سلامت باشه. خب برادر. تشکر. اکا جون